Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза влоги мо сар мешавад. Ина ҳанами хеле абед дӯстони азиз. даиҷа шавҳарам қати ҷурашон ош хӯрда истанд. Каме хостум навор кунам. даиҷа боша мо ҳозир тайёр мекунем пирог. Ана барои пироги мо чӣ дар корай? 3 дона тухм ва 200 грамм шакар, 180 грамм шир, 350 грамм орд, 1 пачка разрыхитель, 1 пачка ванильный сахар, баъд 50 миллиграмм растительное масло ва какао дар корай. имрӯз шишта будам дар хона. Я занги телефон шид ва телефонма вардоштам. Рости ман номерои домашней Россия тамоман намебардорам. Ва чӣ хеле ки медонед ман паспорт карда истам. Ба хотири ҳавай вардоштам, ҳавай занги телефона. баъди ки бардоштам, ана овози занак буд. хай ному фамилияома гирифта. гуфтам маям. ва гуфт ман ай отделение полиция занг зада истам. рости гап ҳуш-пушам рафт. мегум чӯ кардай? ана гуфт ки мо мегӯяд тия нигоҳ мекунем, як бор отделение биё. ҳайрон шидам, рости гап тарсидам. ана ман гуфтам чӣ гап шид? А что случилось? ва гуфт ки амхе як одам гуфт дар номи ту ҳозир кредит оформит карда истаю. ана ман сода бовар кардам. рости гап ман гуфтам чӣ хел? гуфтам ман паспортом дар даст май, чӣ хел дар номи ман кредит оформит мекунанд? тем более гуфтам паспорти ман российский нест. гуфтам сейчас во дворе 21 век мегабо. ба хай рости гап ҳайрон шидам. ман гуфтам ки охи ман нестаму кияй? гуфтам дар номи ман оформит карда истай. ана бо гуфт ки дар картат пул нагузаштай 50 000. ба гуфтам ки не, гуфтам картаи ман дар пул наёмадай. ба хай гуфт ки хай агар не ҳозир гуфт ман запроса отменит мекунама. ана баъд туда гуфт ай ҳамун шаҳртон ай чӣ отделение занг мезанам. хай ба бра гуфт ҳамҷода чӣ показания мети. гуфтам хай майлаш занг занам мерам ҳатман. гуфтам рости гап ихели ситуатсияда ман якум бор галдидам. ана хай ба телефон қати гап задам, қати вай занак ва телефонам мондам. дар ҳамиҷа агар чӣ хеле дида гузаштагиен, ана гули ясмин духтаршон дар ҳамин шаҳрай пеши мода. ҳавая занг задам, гуфтам амхели я занак зангам зад. ман гуфтам тарсидам, яки паспорти ман аннулировать шуд, чӣ гуноҳ кардам? ман гуфта ҳайрон шидам. ва вай гуфт апаҷон гуфт хеле чида бовар накун, ӯ худаш ай чӣ нестай, отделение нестай ва худаш мошенникай. он рӯз гуфт мара занг задан. баъде ки 2 бор хеши моро ахмақ кардан, боз занг задиян. ана хеши ман дигар ответшон додай, ҷангшон кардай, телефона куштай. барои ҳамин чӣ накунем, бовар накунен. не ки ҳама хеле гап мезананд ки одам бовар мекунад даваё. ман ки бовар кардам ва гуфтам и ки будай ки дар номи ман кредит гирифта истай? гуфта ман гуфтам можно я к вам приеду? ба вай зана гуфт ки не, гуфт мо ай шумо дурем, гуфт ҳозир отделение худатон мерай, анамуҷода показания мети. рости гап ҳайрон шидам, бовар кардам. ана вай хеши мода 25 000 дар карташ аввал гузаштай, 25 000 пул гузаштаю. баъд занг задиян ки мақсад ана сестра извини, мо чӣ хеле случайно шид картаи ту ба 25 000 гузарондемо. ана ҳавай пула дар картам гузарон. ба хеши мо гуфтай ки майлаш, гуфтай гашта ҳозир мегузаронам аму картада. ба гуфтай ки не, гуфтай картаи чида гузарондагида не, дигашда гузарон. рости гап гирифтай дар дига карта гузарондай. ана бас соҳиби ҳаваи картае ки гузарондан пула дуздида гузарондан ку. ба ҳавай занг зада, вай бечораам ай шаҳри Конибодон будааст. ва хай
гуфтай 25000 моро абрат нагузарон, ана ту пули моро гирифти, хеши мода гуфтай, хеши мо қатиш ҷанҷол кардааст, гуфтааст ки ана ман ӯ карта гузаштаги пула ман уже дига номерда гузарондам. Ба гуфтай ӯ мошенникоҳан, чӣ хел ту гузаронди, мерам ҳози заявление метиҳам гуфтай. Ва хеши мо ҳам хай ҳамаи чира дора ку мисол гашта гузарондаги ай ана историяи Сбербанк да меиста ку. Ва хай гуфта ки ҷое мерай бурай заявление метӣ, чизе метӣ, ман ҳама доказательстваша дорум. Ва хай рости гап ай дасти ӯ мардак занош телефона гирифтай, чӣ хеле ки хеш табори мара мешинохтай. Ва хай гуфтай ки ин мардаки мара ҳози 1 соат нашта 45000 пулша ай карта дузидам. Хай бо рости гап зиқ шидам, барое ки вай мардак меҳнат кардаги ай меҳнати ҳалол дар хунукиҳо мисол. Хай бо хеле мошенникҳо гирифтиян, пулоша дуздидиян, бо ай хеши манам гирифтиян. Хеши мора 2 борам хеле ахмақ кардиян. Ана бо охи карта дар дуюм борае ки 25000 ша гирифтан, 25000 ай дига одама дар картаи хеши мо гузаронда ба дузидам. Лекин ӯ рӯзо ай худаш ана 35000 доштаи карташ, 18000 ша гирифтян, успед кардиян гирифтанда, код пода ҳамаро додай охи. Барои ҳамин мегӯм ки беҳад эҳтиёт шавен дӯстони азиз, барое ки ман рости гап бовар кардам. Ҳамин дар ҷогам дроз кашидагӣ будам. Ана гуфтам ки ман аз отделение политсияи Москва занг зада истам. ҳуш пушам рафт, мегӯм ваҳ чӣ кор карда бошам ё чӣ гап шида боша ки ман дар ай отделение занг задан. Бовар кунед айҷо ман хел паридам, хестам. Ҳамин мошенникҳо чӣ хеле гап мезананд ки рости гап одам ҳама хел бовар мекардааст. Беҳад тарсидам. Ана и коро ай сари язнаи хидмам гузаштаги ҳай 50000 ша ай карташ гирифтанд. Вақти зангаш мезананд мегӯянд ки хел коди картата бугӯ мо ай Сбербанк. Хай одамое ки якум бори хеле ситуатсияда меғалтанд тез бовар мекунанд, ина яташ худам. Ба язнаи ман хай код подоша метия, ана кодоша метия ки ай карташ 50000 ша мегира. Баъди вай хай зиқ мешава, мисол 50000 пули кам нестай. Ба хай рости гап баъди ҳавай вақте ки зангаш мезананд ҳол намегира, ҳамин ё ҳақорат шаб мекуна ё гап нозада мекиша. ана барои ҳамин ранги ман зудбовар нашавен дӯстони азиз. ҳамин ягон урӯз зангтон зад, тамоман ҷавобам натиҳен, мешава ай номерош. Деҷа боша мо да соат қариб 5 шида истай. Ина ман ята банка ҳуй кардам, банкае ки тоистонда карда будам. ҳавая ҳуй кардам, салёни капустагин беҳад ба мазза омадааст. Ина деҷа боша камтарак ош мехӯрам ва чойи кабуд. Ним соат пеш як бакали калонда об хӯрдагим. мада иштиёи таом дӯстони азиз. кефири 1% овардам. ана як бакал кефир мехӯрам, як бакал чойи кабуд. хай рости гап намедонам, мебинам агар хушумтия ягон севи кабуд мехӯрам, набошам хел хоб мерам. дӯстони азиз, даиҷа боша навормон ба охир расид. то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. хайр то наворҳои оянда.